Ассалому алайкум бародари азиз. Мана саҳар ки мо рафта як палвони 7 соле савдо кардем. Имани 4 сола беобива шудагӣ. Аку максимални беоби не, аку вайде камобива шудагӣ. Ин аҳволои бентон. Ин айни худам. Палвони ами плантатсия худам. Аз масъалаи ами қирғиз ба об наомадагиш, қирғиз об надодагиш мебинед хелак. Анча якма об нахӯрдагӣ палвони. Рӯза шудагӣ дума ҳам нахӯрдагӣ. Ин палвониҳо 4 сола. Агар об натид, ман намехлак мешад. Об натидон. Ман намехлак шуди сода мегирад. Ин сорти шангтон. Бародаро, бо ваяшам оли интернет мепатоим. Ҳозир якта 7 соле савдо карда гифтим. Ана ваяшам вайба мепатоим. Чанд куб тахта дод, чизеди чока дод. Ҳамаша дастканали фаҳмонда нархоша чанд диаметраш чанд шудагӣ, баландиш чанд шудагӣ, ҳамаша оли давомои видеова гуфта мегузарем. Алоқанда бошедон, кӯчато ҳаст. Чанд ҳазор даркор бошад, кӯчатова алоқа биромадан гиртон. 150,000 ниҳола мо ҳаст. Примерно 120,000 таш мондаги ҳозир 30,000 та савдо шуд. Дар амони Аллоҳ бошедон.